аз талилу ҷанбаси шашмоҳаи соли равон бармеояд ки кишоварзони миллати хатлон дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллатро оиди самараноку оқилона истифода бурдани замин, баландбардоштани ҳосилнокии заминҳо ва ба ин васила таъмин намудани бозори истеъмолии мамлакат бо маҳсулоти ватанӣ ва ба содирот нигаронидани он ба дастовардҳои назаррас ноил гардидаанд. Зикр бояд намуд ки дар давоми 6 моҳи соли равон ҳаҷми маҳсулоти умумии кишоварзӣ дар ҳамаи бахшҳои хоҷагидории вилоят ба 14 миллиарду 696 миллиону 43,4 ҳазор сомонӣ расонида шудааст ки афзоиш назар ба ҳамин давраи соли гузашта 1 миллиарду 321 миллиону 426,4 сомонӣ зиёд мебошад. барои дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат кишоварзони вилоят тибқи маълумоти оморӣ ба 1 июли соли 2025 дар майдони зиёда аз 346,176 гектар кишти зироатҳои кишоварзиро амалӣ намуданд ки 104,7% дурнаморо дар бар мегирад. аз ҷумла дар майдони 139,499 гектар ғалладонагиҳо, 15,272 гектар полизиҳо, 132,014 гектар зироатҳои техникӣ, аз он ҷумла 123,037 гектар пахта, 16,014 гектар сабзавот, 7,017 гектар картошка, 36,456 гектар зироатҳои хӯроки чорво гузаронида, дар натиҷаи риояи қоидаҳои агротехникӣ дар коркар ва парвариши ин нави зироатҳо ҳосили дилхоҳи хешро ба даст оварда на танҳо бозорҳои истеъмолии мамлакатро бо маҳсулоти худӣ таъмин намуда, балки содироти бештари онро ба хориҷи кишвар баромондаанд. аз таҳлилҳо бармеояд ки дар бахшҳои ҷамъиятӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ хеле назаррас буда 350,527 тонна ғалладонагиҳо, 88,055 тонна картошка, 491,474 тонна сабзавот, 500,456 тонна полизиҳо, 97,772 тонна мевагӣ, 1,962 тонна ангур дар ин давра истеҳсол карда шуда ҷавонварии ҳосил бо маром идома дорад. яке аз соҳаҳои пешбарандаи рушди соҳаи кишоварзӣ ин пахтакорӣ маҳсуб меомад. мувофиқи маълумоти оморӣ дар вилоят дар майдони 123,037 гектар кишти пахта гузаронида шуда, иҷрои дурнамои он 98,8% таъмин гардидааст. аз мушоҳидаҳо бармеояд ки хоҷагиҳои пахтакори вилоят барои ба даст овардани ҳосили дилхоҳи пахта бо тавсияи олимону мутахассисон аз навъҳои серҳосили ватанию хориҷӣ ба иқлим мутобиқ истифода бурда то ин ки подоши заҳмати кашидаи хешро ба даст биёранд. воқеан ҳам соли равон бо мусоид омадани обу ҳаво хоҷагидорон дар парвариш ва нашунамои он аз омилҳои мавҷудаи агротехникаи муосир самаранок истифода бурда нашунамо ҳосилбандии қитъаҳои замин баръало мушоҳида гардида, дар аксарияти хоҷагиҳои пахтакор шукуфтани он мушоҳида гардида дар рӯзҳои наздик ба ҷавонварии он шурӯъ хоҳанд намуд. зикр бояд намуд ки баъди ҷавонварии ҳосили барвақтии ғалладонагиҳо ва дигар зироатҳо кишоварзони вилоят дар майдони 121,287 гектар кишти такрории зироатҳои кишоварзиро амалӣ намуданд ки 93% дурнаморо дар бар мегирад. кишти такрории ғалладонагиҳо дар майдони 83,246 гектар, сабзавот дар майдони 10,955 гектар, полезӣ дар майдони 3,917 гектар ва шолӣ дар майдони 10,494 гектар, лӯбиёгиҳо дар майдони 6,647 гектар, чормағзи заминӣ бошад дар майдони 689 гектар кишт карда шуда, кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ идома дорад. ҳамаи ин дастовардҳо аз заҳмати шабонарӯзии кишоварзони вилоят далолат медиҳад. холимроди ниёзӣ, ғайрулшоҳимардон, фирӯзи ҳусейн барои барномаи ахбор.